Maşallah. Maşallah. салом дӯстони азиз, ман инҷо ба назди гову мола омадам ба хотире ки дар мо соати 11 шуд ва мо бояд инҳоро ягон ем ва алаф диҳем. Ба ҳамон хотир омадам. Ин мошони моро дидед чӣ қадар ноз аст. Машаллоҳ. инҷо каи майда ки тарк кардагӣ ҳастем дар об, аз ин ба гову медиҳем бо сабусу қадар пасмондаи хурокҳо. хуб, меравем аз паи дигар корубори хона. Рафтем. Акнун ини пиёзоро ман пӯст мекунам. Фарш гирифтам, зувола гирифтам. Албатта мехоҳам самбуса тайёр кунам барои аҳли оилаамон ва пас аз он боз ини чоникоро ба қавли мардуми худамон гӯем қомушо карда, тоза карда шӯям, об пур карда дар рӯи печкаи тоҷикои худамон бурда гузорам. умедворам ки видеои имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. як рӯзи деҳа буд. Албатта на ҳамаи кори деҳа буд, лекин гулчин карда ба шумо пешкаш кардам. дӯстони азиз, агар махсул шуда бошад лайкро фаромӯш накунед барои пешравии канали ман. ҳарчанд ки ман нав канал кушодам, ба ҳамон хотир умедворам ки дастгирӣ мекунед маро. хуб, дар ин ҷо блоки мо ба охир мерасад. дар паноҳи худо бошед. хайр.